Омодагӣ баҳри пешгирии бемориҳои сироятӣ дар филиали Донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара бо мақсади пешгирӣ аз сироятёбии ҳар гуна бемориҳои сироятӣ, махсусан коронавирус, тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шуда истодаанд. Дар донишгоҳ навъҳои гуногуни маҳлулу моеъҳои зиддивирусӣ, ниқобҳои яккаратаву бисёркарата ва дигар ҷиҳозу маҳсулоти зарурии пешгирикунанда захира гардида мавриди истифода қарор дорад. Ҳамрӯза толору долонҳои раёсат ва факултетҳои донишгоҳ бо маҳлулҳои махсуси зиддивирусӣ поккорӣ карда шуда, дар даромадгоҳҳо навбатдорон ба таври ҳамешагӣ ба тозаву озодагӣ эътибори ҷиддӣ медиҳанд. Дар ин радиф дар заминаи озмоишгоҳи кафедраи технологияи саноат ва фанҳои табиӣ шароит муҳайё гардидааст, ки онҳо дар доираи омӯзиши ихтисоси тарҳрезӣ ва технологияи маҳсулоти дӯзандагӣ дар вақтҳои фориғӣ ба дӯхтани ниқобҳои яккаратаву бисёркарата машғул гарданд. Ашёи хом маҳсулот барои омода намудани ниқобҳо аз ҷониби раёсати донишгоҳ пурра таъмин гардидааст. Тарҳ ва навъи ниқоб аз тарафи мутахассисони факултетҳои донишгоҳ бо назардошти меъёрҳои стандарти кашидашуда бо ҷалби мутахассисон ва донишҷӯён ба роҳ монда шудааст. Раёсати донишгоҳ тасмим гирифтааст, ки дар ҳолати зарурӣ бо ниқобҳои дӯхтаи духтарони хобгоҳ кормандон ва донишҷӯёни худро бо ниқобҳои тиббӣ пурра таъмин намояд. Ҳамарӯза 10-15 нафар духтарон пас аз дарс дар вақтҳои фориғӣ ба ниқобдӯзӣ машғул мегарданд. Барои дӯхтани ниқобҳо асосан маҳсулоти пахтагини истеҳсоли ватанӣ истифода бурда мешавад. То имрӯз зиёда аз 1000 адад ниқобҳои тиббӣ омода карда шуданд. Дар назар аст, ки ҳаҷми истеҳсол зиёд карда шуда, ба дигар муассисаҳои иҷтимоӣ низ ниқобҳои тиббӣ пешниҳод карда шаванд. Барои пешгирии паҳншавии бемории коронавирус дар заминаи озмоишгоҳи дӯзандагии кафедраи технологияи саноатӣ ва фанҳои табиии филиали Донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара бо ҷалби донишҷӯёни ихтисоси таҳрезӣ ва технологияи маҳсулоти дӯзандагӣ дӯхтани ниқобҳо аз матои пахтагин ба роҳ монда шуд, ки то имрӯз зиёда аз 1000 адад ниқобҳо тайёр карда шудаанд. Донишҷӯён ва омӯзгорони донишгоҳи мо айни ҳол пурра бо ниқобҳо таъмин шуда, дар донишгоҳ зиёда аз 1000 адад ниқоб ҳоло захира карда шудааст. Аз ин рӯ донишҷӯёни мо аз курси 1 то 4 тасмим гирифтанд, ки берун аз дарс бо дӯхтани ниқобҳо машғул гардида, муассисаҳои шаҳри Исфараро низ бо ниқобҳо пурра таъмин намоянд. Муассисаҳои шаҳри Исфара метавонанд бо донишгоҳи мо ҳамкорӣ кунанд ва ё муроҷиат намоянд. Мо метавонем, донишҷӯёни мо метавонанд бо ба роҳ мондани истеҳсоли ниқобҳо пурра муассисаҳои шаҳри Исфараро таъмин намоянд.